25 октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои нави иловагии муассисаи давлатии таълимии коллеҷи тиббии шаҳри ваҳдатро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. бинои нави таълимии коллеҷи тиббии шаҳри ваҳдат ба ифтихори 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо тарҳи муосир бунёд шуда, аз таҳхона ва 4 ошёна иборат мебошад. аснои шиносоӣ бо шароитҳои фароҳамгардида дар бинои хуштарҳу замонавии таълимӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сифати корҳо баҳои баланд дода, аз муҳайё гардидани имкониятҳои васеъи илму касбомӯзӣ масъулонро барои омода кардани мутахассисони дорои маълумоти миёнаи касбӣ дар соҳаи тиб роҳнамоӣ карданд. мавриди зикр аст ки бинои иловагии таълимии коллеҷи тиббии шаҳри ваҳдат дорои 25 синфхона, аз ҷумла 7 толори барҳавои лексионӣ ва 10 ҳуҷраи корӣ барои омӯзгорону кормандон мебошад ки бо мизу курсӣ, аёнiyatҳои таълимӣ ва таҷҳизоти муосир аз қабили тахтаҳои электронӣ ва видеопроекторҳо муҷаҳҳаз карда шуда, барои таҳсили 1300 донишҷӯ дар 2 баст пешбинӣ гардидааст. ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд ки дар коллеҷи тиббии шаҳри ваҳдат 7 факултет ва 12 кафедра амал мекунад. мутахассисони маълумоти миёнаи тиб аз рӯи 7 ихтисос, аз ҷумла кори ҳамширагӣ, кори фарматсевтӣ, кори дандонсозӣ, кори тиббӣ ташхисӣ, кори тиббӣ офиятӣ, кори момодоягӣ ва кори тиббӣ профилактикӣ омода карда мешаванд. айни замон дар коллеҷи тиббии шаҳри ваҳдат 2424 донишҷӯ ба таҳсил фаро гирифта шуданд ки 2110 нафари онҳо духтар ва 314 нафар писар мебошанд. дар коллеҷи тиббии мазкур 210 омӯзгор, аз ҷумла 2 нафар доктори илмҳои тиббӣ ва биологӣ, 9 нафар номзадҳои илм, 3 нафар доктор PhD ва 33 нафар омӯзгорони ҷавони соҳибтахассус фаъолият менамоянд ки ба донишҷӯён дарс мегӯянд. бо мақсади мутобиқ намудани раванди таълим ба меъёрҳои муосир дар коллеҷи тиббии шаҳри ваҳдат, марказу озмоишгоҳҳои замонавӣ, аз ҷумла маркази омӯзиши малакаҳои амалӣ, озмоишгоҳҳои таълимӣ ва ташхиси фарматсевтӣ, фанҳои марфалогӣ, кабинетҳои фаннии химия, биология, физика ва маркази таълимии клиникӣ таъсис дода шудааст. маҳз таваҷҷӯҳ ва сиёсати муаррифкаронаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аст ки имрӯз дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ дар самти илмомӯзӣ ва касбомӯзӣ насли ояндасози миллат шароити мусоид фароҳам гардидааст. бинои иловагии муассисаи давлатии таълимии коллеҷи тиббии шаҳри ваҳдат бо ифтихори ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аҷзои маблағҳои махсус бо таври муосир бунёд шуд. айни замон дар таълимгоҳ 2424 нафар донишҷӯён бо таҳсил фаро гирифта шудааст ки ба онҳо омӯзгорони соҳибкасб дарс мегӯянд. дар бинои мазкур маркази омӯзишии малакаҳои амалия, озмоишгоҳи таълимӣ ва ташхисии фарматсевтӣ, инчунин синфхонаҳои таълимӣ бо аёнiyatҳои таълимӣ муҷаҳҳаз карда шудааст. албатта омӯзгорону донишҷӯён ҳамаи ин пешравиҳоро нишонаи самараи дастгириҳои сарвари давлат нисбати ҷавонон ки ояндасози миллат мебошанд маънидод мекунанд. ҷавобан ба ин ҳама ғамхории пешвои муаззами миллат мо ваъда медиҳем ки сатҳу сифати донишро беҳтару хубтар намуда барои омода намудани мутахассисони баландихтисос тамоми ҳастии худро равона месозем. марказу озмоишгоҳҳои мазкур ва синфхонаҳои фаннии коллеҷ бо дастгоҳу таҷҳизоти муосир ва аёнiyatҳои таълимиву таҷрибавӣ муҷаҳҳаз карда шудааст ки бо истифода аз онҳо донишҷӯён машғулиятҳои назариявиву амалӣ мегузаронанд. илова бар ин ҳамаи ҳуҷраҳои кории омӯзгорон бо мизу курсӣ, дастгоҳҳои зарурӣ ва хати интернет пайваст мебошад. аввалан миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки бо бароҳандозии озмунҳои бонуфузи панду ахлоқӣ аз қабили фуруғи субҳи донои китоб аст, илм фуруғи маърифат, Тоҷикистон ватани азизи ман ва тоҷикон оинаи таърихи миллат, инқилоб ва таконе дар афкору идроки тамоми қишрҳои ҷомеа, алалхусус мо насли ҷавон ба вуҷуд оварданд ва тавонистанд ки ин қишри бунёдсоз ва ояндасози ҷомеаро дигарбора ба фарҳангу тамаддуни хеш шинос намоянд. ва дар баробари ин ҳама ғамхорӣ ваъда медиҳам ки
муассиро бо дониши хубу аъло хатм намуда мутахассиси хуб гардида ҳамчун пайрави пешвои миллат ба халқу ватани азизи худ софдилона хизмат менамоям. дар таҳхонаи бинои нави иловагии муассисаи таълимӣ ошхона бо 60 ҷои нишаст, китобхонаи барҳаво бо зиёда аз 25 000 нусха адабиёти таълимӣ, тахассусӣ, бадеӣ, сиёсӣ ва таърихӣ мавҷуд аст, ки ҳамарӯза донишҷӯён аз ин ганҷинаи илму хират бо самар истифода менамоянд. толори китобхона 60 ҷои нишаст дорад. инчунин дар китобхона 10 000 нусхаи адабиёти зарурӣ дар шакли электронӣ маҳфуз буда, компютерҳо бо шабакаи байналмилалии интернет пайваст гардидааст. дар ошёнаи сеюми бинои нав бо 160 ҷои нишаст толори маҷлисӣ сохта шудааст, ки минбаъд ҷамъомаду чорабиниҳои илмиву оммавӣ ва фарҳангиву сиёсӣ дар ин толори барҳаво баргузор карда мешавад. толори маҷлисӣ бо дастгоҳу таҷҳизоти муосир муҷаҳҳаз шудааст. бо истифода додани муассисаи нави замонавӣ нишонаи таваҷҷӯҳи доимии ҳукумати мамлакат ба рушди соҳаи маориф ва тандурустӣ ва ба камол расонидани насли ояндасоз буда барои мо омӯзгорон ва донишҷӯён чун тӯҳфаи арзандаи даврони истиқлолият маҳсуб меёбад. дар ҷавоби ин ҳама ғамхориҳои ҳукумати мамлакат, махсусан пешвои муаззами миллат софдилона ва бо завқи баланд кору фаъолият намуда барои баланд бардоштани сатҳу сифати таълим ва оянда дар ободии тоҷикистони маҳбубамон саҳми арзандаи худро мегузорем. раванди таълим дар коллеҷ тавассути дастгоҳҳои мушоҳидавӣ назорат карда мешавад. бинои навбунёди коллеҷ бо шабакаи мустақили гармидиҳӣ, ки тариқи ангишсанг фаъолият мекунад, дар фасли зимистон гарм карда хоҳад шуд. дар шафати бинои иловагии таълимӣ толори барҳавои варзишӣ ва майдончаи муосир барои бозиҳои футбол, волейбол ва баскетбол сохта шуда, барои тарғибу ташвиқи тарзи ҳаёти солим ва ба варзиш ҷалб кардани донишҷӯёну омӯзгорон шароити мусоид фароҳам гардид. толори варзишӣ дар масоҳати 335 метри мураббаъ ва майдончаи варзишӣ дар масоҳати 800 метри мураббаъ сохта шудааст. бо мақсади иҷрои корҳои сохтмонӣ дар бинои иловагии таълимии коллеҷи тиббии шаҳри ваҳдат беш аз 50 нафар мутахассисони маҳаллӣ ба кор ҷалб гардида ба маоши хуб таъмин шуданд. дар рафти сохтмон асосан аз масъалаҳои баландсифати ватанӣ истифода карда шуд. бинои нав дорои инфраструктураи зарурӣ бо дарназардошти таъиноти таълимӣ ва риояи меъёрҳои муосири сохтмонии шаҳрсозӣ қомат афрохтааст, ки аз лиҳози устуворӣ солҳои тӯлонӣ хизмат хоҳад кард. масоҳати умумии коллеҷи тиббии шаҳри ваҳдат наздики 1 гектарро дар бар мегирад, ки дар ҳудуди он биноҳои таълимӣ, маркази тестӣ бо 100 компютер ва иншооти ёрирасон мавҷуд аст. ёдовар мешавем, ки коллеҷи тиббии шаҳри ваҳдат ҳанӯз соли 1966 ҳамчун омӯзишгоҳи миёнаи касбӣ барои тайёр кардани мутахассисони зинаи миёнаи тиб таъсис ёфта, соли 2014 бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба коллеҷи тиббӣ табдил дода шуд. дар бинои асосии коллеҷи тиббии шаҳри ваҳдат дар умум 82 синфхона, 22 ҳуҷраи маъмурӣ, ҳуҷраҳои техникӣ, бойгонӣ, анбор, нуқтаи тиббӣ санитарӣ мавҷуд буда, 3 синфхонаи компютерӣ низ амал мекунад. бинои мазкур дар умум 2000 ҷои нишаст дорад. ба иттилои масъулон, соли таҳсили 2023 коллеҷи тиббии шаҳри ваҳдатро 615 донишҷӯ, аз ҷумла 229 нафар буҷавӣ ва 386 нафар тариқи шартномавӣ аз рӯи 7 равия хатм намуда соҳиби маълумоти миёнаи тиббӣ гардиданд. миннатдории хешро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам ҷаноби олӣ ҷиҳати роҳандозии озмунҳои ҷумҳуриявӣ аз қабили фуруғи субҳи донои китоб аст, ил фуруғи маърифат, Тоҷикистон ватани азизи ман мерасонам, ки сатҳи дониши мо ҷавононро баланд бардошта, саъю кӯшиши моро дар бораи китобу китобхонӣ дучанд гардонидааст. зимни суҳбати самимӣ бо омӯзгорону донишҷӯён, сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тарбияи мутахассисони баландихтисосӣ ва тандусту хештаншиносро аз вазифаҳои аввалиндараҷаи ҳайати омӯзгорон арзёбӣ карданд. таъкид гардид, ки ҳангоми ташхис ва табобати беморон, табибон бояд бо риояи одоби муошират ва сатҳи баланди касбӣ муомила намоянд, зеро ҳаёти инсон дар дасти онҳост. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳифзи солимии аҳолиро, ки бойгарии давлат аст, дар меҳвари сиёсати иҷтимоии худ қарор додааст. бо ин мақсад дар мамлакат муассисаҳои нави соҳа дар самти таълиму тарбияи мутахассисон ва инчунин дар самти хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ бунёд гардида, бо дастгоҳу таҷҳизоти муосир таъмин карда мешаванд.
бо бунёди бинои нави таълимӣ заминаи моддиву техникии коллеҷи тиббии шаҳри ваҳдат боз ҳам мукаммал гардида, барои тарбияи мутахассисони зинаи таҳсилоти миёнаи тиббӣ шароити мусоид фароҳам гардид. ҳудуди коллеҷи тиббии шаҳри ваҳдат чароғону сабзкорӣ гардида, гулу буттаҳои ороишӣ ва дарахтони ҳамешасабз шинонида шудааст.